бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри норини ҷумҳурии ӯзбекистон мусобиқаи байналхалқи оид ба каратедо баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ аз кишвари мо 42 нафар варзишгар дастпарварони федератсияи каратедо ҷундокани ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳамроҳии мураббиёну волидонашон иштирок намуда маҳоратсанҷӣ карданд. Варзишгарони кишвари мо дар ин чорабинии варзишӣ маҳорати баланд нишон дода ба гирифтани 10 медали тилло, 14 нуқра ва 19 биринҷӣ мушарраф шуданд. Дар ҳайати dastavӣ тими мунтахаби кишвари мо дар ин мусобиқа соҳиби ҷои дуюм гардид. маврид ба зикр аст ки каратечиёни федератсияи мазкур дар маҷмӯъ соли ҷорӣ дар 4 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намуда ба гирифтани 46 медали тилло мушарраф шуданд. ман бовари комил дорам дар оянда низ варзишгарони мо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ рафта иштирок карда парчами давлати азизамонро боло мебардоранд. рӯз аз рӯз таваҷҷӯҳ ғамхориҳои ҳукумати кишвар барои мо ҷавонону варзишгарон мураббиён хеле зиёд шуда истодааст. барои мо ҳама шароитҳо муҳайё шуда истодааст. садҳо иншоотҳои варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ барои мо сохта ба истифода доданд ки мо ҳамарӯза инро истифода бурда истодаем. ҳангоми бозгашт варзишгаронро дар маркази вилояти Суғд намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хуҷанд, собиқадорони варзиш ва мураббиёну волидон гарму самимӣ истиқбол намуда ба ин дастовард табрику муборакбод намуданд. гуфта шуд ки ҳамаи ин дастоварду пирӯзии варзишгарони кишвар натиҷаи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи варзиш ва муҳайё шудани шароитҳои зарурии замонавӣ, ҳамчунин имкониятҳои мусоид барои варзишгарон мебошад. дар ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи каратедо баргузор шуд ва ман дар он ҷои якумро интихоб кардам ва ман кӯшиш мекунам ки бисёртар машқ кунам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. дар ин мусобиқа ман ҷои дуюмро гирифтам. ман оянда мехоҳам ки ҷои аввалро гирам ва парчами Тоҷикистонро ба боло бардорам. маврид ба зикр аст ки дар вилояти Суғд аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят сол барои рушду оммавияти варзиш, аз ҷумла ҷалби кӯдакону наврасон ба тарзи ҳаёти солим таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят иншоотҳои замонавии варзишӣ бунёд гардиданд ки ҳоло дар онҳо мураббиён ба кӯдакону наврасон, ҷавонон ва сокинони хоҳишманд намудҳои гуногуни варзишро меомӯзанд ва дар тарғиби тарзи ҳаёти солим дар ҷомеа саҳм мегузоранд.